Грузия каснависта гошиқи репом шидаю садом типа ширинаи ошиқи гапом шидаю меган натури ростакиу тера танҳо мондай чанд репеки ту дорӣ ҳамаша даҳаму хондай ма камтар ханда кардам гуфтум ҳо натури ростай мега хишрум механди қадим шинос шидан хостай гуфтум мақсади чияй гуфт бугу да дилат кияй гуфтум да дилам ҳичка дилам фармад зардагияй урози дил мекард ман мегуфт ман вафодор мешам суроб ман да бовар ки ма ранги сархир намешам охи ҳайрон шидам ма ту наметоним ма киюм ма тера аҳна дидам ӯ мегуфт ма дидагиюм ӯ ханда мекард ҷинна нигоҳи чашмош ба зебай дил мегуфт бовар наки и корои ӯ фиребай майда майда рафторош ҳусни ба зеби шайдонош меҳри мара ӯ бурдак мондум ма ҷонмат да ҷонош дилам ба худ пайвасти дароги дил бишкасти дилам ба худ